салом дӯстон, маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ ба анҷом расида бошад ҳам дар пай сару садоҳои зиёде дошт. Баъд аз чанд рӯзи спурдани ҷоиза норӯзиён қуттии арзу шикоятҳоро пур карда истоданд. Танҳо мухлисони Месси шодиву нишоти хурсандӣ доранд. Онҳо сабаби норӯзигии дигаронро дар бахиливу ҳасудхӯрӣ мебинанд. Мухлисони Роналдо аз нагирифтани ҷоиза хавотир нестанд. Бе ҳамин ҳам маълум буд ки Криштиано имсол ба туби тилло наздик нест. Имрӯз мо дар бораи ҳодисаҳои баъд аз спурдани туби тиллоӣ гап мезанем. Аз амали Криштиано Роналдо ки касе инро аз ӯ интизор набуд. Ҳамчунин хабарҳои дигар аст ки донистани он барои ҳар яки шумо муҳим мебошад. Қаблан ҳамон чизеро ки ҳамеша аз шумо хоҳиш мекардам бори дигар такрор хоҳам кард. Ба канал подписатсия карда ин видеоро барои паҳн шуда ба дигарон лайк монед. Барои пешравии кор ва баланд шудани сифати ҳар як видео ин амали шумо кӯмак хоҳад кард. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, имрӯз бозиҳо хело зиёданд, вале аз ҳама асосаш рақобат байни Манчестер Юнайтед ва Арсенал мебошад ки мо дар канали 11 бозингар аллакай прогнози худро додем. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Баъд аз он ки тӯбро на Левандовски балки Месси гирифт, фан аккаунти Роналдо кафид. Тарафдорони Роналдо дар як матлаби Инстаграм иброз намуданд ки футболбози португалӣ бояд дар зинаи шашум қарор намегирифт. Ӯ арзандаи мақомҳои баландтарин буд ва метавонист барои ҷоиза мубориза барад. Роналдо дар шарҳи ин матлаб чунин навишт: бале, ин факт аст. Тарҷумаи тоҷикии пости Инстаграм чунин мебошад: натиҷаҳои Криштиано Роналдо дар соли ҷорӣ чунин буданд: ҷоми Италия, суперҷоми Италия, беҳтарин нишонзани Евро, беҳтарин нишонзани чемпионати Италия, беҳтарин нишонзани Ювентус дар мавсими 2020-21, беҳтарин нишонзани Манчестер Юнайтед дар мавсими 21-22. Гузашта аз ин, ӯ беҳтарин голидори таърихи футбол дар бозиҳои расмӣ ва тимҳои мунтахаб шуд. Дар баробари ин, ӯ беҳтарин нишонзан ва ассистент дар таърихи чемпионати Аврупо гардид. 43 гол дар соли ҷорӣ, 6 гол дар 5 бозии Лигаи Чемпионҳо ки ҳамаашон натиҷаовар буданд. Новобаста ба сину сол Роналдо мӯъҷизаҳо офарида истодааст. Пас чӣ гуна метавон чунин футболбозро дар мақоми шашум ҷо дод? Шумо дар ҳақиқат ҳам фикр мекунед ки дар соли ҷорӣ 5 футболбоз беҳтар аз Роналдо буданд? Ба ҳеҷ роҳ не. Ӯ метавонист бо Левандовски барои ҷоиза мубориза барад. Рақобати Роналдо ва Лео беҳтар мешуд. натиҷаҳои инфиродии Роберт беҳтар буданд. Мавсим ҳам ба фарқ аз Ювентус барои Бавария беҳтар сипарӣ шуд, вале дар сатҳи тимҳои мунтахаб Роналдо беҳтар буд. Пас ҷоизаро ки гирифт? Месси ки фақат дар ҷоми Испания дар ҳаёти Барса ғалаба кард. Ӯ баъд аз рафтани Роналдо ба дарвозаи Реал ягон гол назада аст. Дар бозиҳои калон мисли барф дар баҳорон гум мешавад. Месси Копа Америкаро гирифт ки бояд дар 4 сол як бор баргузор мешуд, аммо тақрибан ҳар сол бо ҳар баҳона дуир мешавад. ӯ дар ин мусобиқа дар бозии нимниҳоӣ ва финал ҳеҷ кор аз дасташ наомад. Дар ПСЖ ҳам Месси мавсими заиф дорад. Криштиано барои гирифтани туби тилло бояд аз қадаш 10 маротиба баланд ҷаҳад. Месси бошад як мавсими заиф ҳам дошта бошад, як бало карда туби тиллоро ба ӯ медиҳанд. дуздӣ, ноадолатӣ ва шармандагӣ. ҳар он нафаре ки ками ақл дошта бошад хуб дарк мекунад ки сазовори ҷоиза кӣ буд. Гирифтани тӯбҳои тиллоии дурӯғин хурсандии қалбакӣ аст. Роналдо абадан беҳтарин футболбози таърих мемонад. Роналдо дар комментарияи ин пост факт навишт. Аз ин ҷо бармеояд ки футболбози Португалӣ бо ҳамаи гапҳои дар боло зикршуда розӣ аст. Оғоз карда аз ноадолатона додани ҷоиза ба Месси то абадан беҳтарин будани Криштиано. Як шаҳри оддии Роналдо маълум кард ки ӯ маросими спурдани туби тиллоро фачу ифлос медонаду арзиши онро ба пасттарин чизи рӯи олам баробар мекунад. Аз тарафи дигар, агар ҳамчун одами бетараф назар кунем, ба Роналдо ҳам ҳамин нафарони ноадолат 5 туби тиллоиро доданд. Соли 2013 ҷоизаро аз Рибери дуздида ба ӯ доданд. Бояд иқрор шуд ки Левандовски ҳуқуқу маънавӣ ва мардонагии қар карданро дошт, вале Роналдо не. Дар чемпионатҳои кишварҳои аврупоӣ чанд бозие баргузор шуданд. Дар бораи натиҷаҳои онҳо суҳбат мекунем. Дар Англия дерби Мерсисайд дуир гардид. Дар солҳои гуногуни рақобат бо шукӯҳу шаомати хуса дар дили ҳамагон ҷо мешуд. Бозии дишаба ҳам ҷолиб буд. Рафа Бенитес бо дастаи Эвертон бар зидди собиқ дастаи худ Ливерпул бозӣ кард. Маз Бенитес Ливерпулро соли 2005 дар финали таърихии Истанбул роҳбарӣ мекард. Акнун Ливерпул мураббии кордону корчалон дорад. Клуб бо шербачаҳои худ рақиби асосии маҳаллашро Титу
пора намуд. Дубли Салов ва як голи Хендерсон Жота бар зидди як голи Демарай Грей ҳисоби ин бозиро 1-4 карданд. Ливерпул субсурх аст. Рақибони Ливерпул дар роҳи расидан ба қаҳрамонии Челси ва Манчестер Сити ҳам дар сафар бар муқобили дастаҳои Уотфорд ва Астон Вилла бозӣ карданд. Ҳар дуи тим бо ҳисоби 1-2 бозиҳояшонро ба хотим расонда мавқеи худро нигоҳ доштаанд. Чанд бозии дигар дар кӯҳҳои Апенин доир шуданд. Интер бемушкилӣ Специяро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Шевченко ки чанде пеш сармураббии дастаи Ҷеноа шуд, аз дастаи қалбу ҷони худ Милан бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд. Ибрагимови 65-сола як гол зада, Мессиас ду голи дигарро ба номи худ сабт намуд. Шева дар се бозӣ танҳо як имтиёз дошта дар Ҷеноа карьераашро хеле бад оғоз кард. Номзади дигари қаҳрамони Наполи дар ин давр 2 имтиёз аз даст дод. Сассуола сади рӯи неаполитаниҳо шуд. Бозӣ бо натиҷаи 2-2 ба анҷом расид. Ин дар ҳоле буд ки шогирдони Спалетти бо ҳисоби 2-0 пешсаф буданд, вале дар 20 дақиқаи охир хобашон бурду 2 голро ба дарвозаашон сар доданд. Наполи пешсафии худро нигоҳ дошт, вале Милан ва Интер хеле наздиканд. Дар Испания бозии мафҳумонанди даври нуҳум байни тимҳои Реал Мадрид ва Атлетик Билбао баргузор шуд. Аз ин бозӣ танҳо ҳамин чизро бояд фаҳмид ки агар Куртуа намешуд, мадридиҳо ғалабаашонро дар шаби хоб медиданд. Ягона голи бозиро Карим Бензема ба самар расон. Барои бозингари фаронсавӣ ин голи 12-ум дар мавсими ҷории Ла Лига ба ҳисоб меравад. ПСЖ дар Лигаи 1 Фаронса бар муқобили Ницца дидори даври 16-умро баргузор намуд. Ҷоизадори 7 тоби тилло дар ҳайати асосӣ бозӣ мекард. Ҳарчанд Месси 7 тоби тилло дошта бошад ҳам, тоби оддиро як маротиба ҳам ба дарвоза ворид накард. Рақобати дастҳо бо натиҷаи 0-0 ба анҷом расид. Ба Левандовски ҳам тоби тилло медиҳанд, аммо саросима шудан лозим нест. Гап танҳо атрофи эҳтимол меравад. Дар маросими ҷоизаспории тоби тилло 2021 Месси аз саҳна чунин гуфт: рақобат кардан ба Левандовски мояи ифтихор буд. Маҷалаи Франс футбол бояд тоби тиллои соли 2020-ро ба ту тақдим кунад. Он бояд дар хонаат бошад. Баъди ин суханон сармуҳаррири маҷалаи Франс футбол Паскал Ферре ишора намуд ки атрофи ин гапҳо метавон андеша кард. Суханони Месси ҷо доранд, метавон дар сари онҳо фикр намуд, аммо дар баробари ин мо бояд таърих ва анъанаҳои спурдани ҷоизаро эҳтиром кунем. Тоби тилло ҳамеша дар натиҷаи овоздиҳӣ дода мешавад. Бо боварии комил наметавон гуфт ки Левандовски сазовори ҷоиза мешуд. Дар овоздиҳӣ ҳарчи шуданаш мумкин. Агар холисона ихроҷ шавем, соли гузашта Левандовски тамоми имкониятҳои гирифтани ҷоизаро дошт, гуфт Ферре. Бисёре аз коршиносон қабл аз маросими ҷоизаспорӣ тавсия медоданд ки овоздиҳӣ барои 2 сол бошад. Дар ин сурат имкониятҳои ҳамлагари полшагӣ бештар мешавад. Баъди туби ҳафтуми Месси тамоми ҷомеаи футболӣ тарафдори Левандовски аст, ғайр аз мухлисони Месси албатта. Ҳамлагари сафшикани Бавария бояд туби тилло дошта бошад. Агар чунин бозингар бе туби тилло карьерашро ҷамъбаст кунад, мо шоҳиди афераи аср мешавем. Кадом футболбоз таи 2 соли охир аз Лёва беҳтар буд? Ҳатто агар дорандаи 7 тоби тиллоро бо Роберт муқоиса кунем, айни ҳол на танҳо қадди Левандовски аз Месси баланд аст. Бо тамоми ҳастияш Левандовски дар ҳамин 2 сол на танҳо аз Месси, балки аз ҳамагон беҳтар буд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин том бори дорем ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.